Палаткаи мо ҳаминҷа, ҳаминҷа зиндагӣ мекунем мо. Инҷа гӯшт кашола. На. Инҷа хамира саго мехӯрад ина. Тур, тур. Ба, болта, тур, тур, болта. Ба. Гир бача. Бигириш. Биги. Ма, ҷумбой. Болта. Ба, чорчи. Ин сагоро дидед? Ина як, дута, се, чор, панҷ, шиш. Ина, ина, ина. Бихӯр, бихӯр. Ина. Ина дидед он бачаҳо. Инҷа авқот мекунем мо. На, деги ба авқот пухтост. Ин чия? Ин шавла. Тагиш гирифтааст. Нигоҳ намекунӣ бача. Ана. Инҷа об аяд, об мебиёд, об проблема не. Алафа бинед, каб кабута. Моҳо августа. Нуҳумай. Нуҳум ҳаштумай. Ина саго хурсодааст, ина. Яъно ба дидосид? На яъно. Ин болои шаб моло ҳаят. Ин боло ҳамин моло ҳаминҷа. Я дута стоф ҳаминҷа. Мебиёд ҳаминҷа, мебиёд. Ин ҳаминҷо хоб мекунем мо. Зиндагиҳо ҳаминҷа. Шаҳри Екатеринбург қарор дорем, дар хизмати шумо ҳастем. Инчунин дар шаҳри Москва кору чанд намуд корҳо ҳаст. Дар шаҳри Екатеринбург ҳаст як бародари қадрдони мо, зодаи ноҳияи Айнӣ, бизнесмен, дар бозори Южный ворота мағозаи шахсии худро доранд. 2 нафар, 3 нафар ба шахсият лозим аст. Ва дар шаҳри Екатеринбург чанд намуд корҳо дорем. Номраи ман дар зер навор мешавад, дар хизмати шумо ҳастем. Инчунин авиакассаи мо дар хизмати шумо аст. Инчунин барои документ, прописка, регистрация, тамоми ҳуҷҷатҳо, перевод, документ, ҳама чиз номраи ман дар зер навор мешавад. Иншоалло дар хизмати шумо ҳастем. Боқӣ дар амони Алло бошед. Дуогӯи падару модар, дуогӯи ватани азизамон Тоҷикистон бошед. Худатонро эҳтиёт кунед дар ғарибӣ. Ғарибӣ чоҳу зиндон аст ёрон, балои ҷони инсон аст ёрон. Худо сарҷам намояд халқи моро аз ин ғурбат ҷафо дидааст. Шағол аз ватани худ шер аст. Худованд ҳамамона ба рӯзи нек ба ватан расонад. Амин ё раббил оламин.